Аз ҷониби судҳои шаҳр, ноҳияи ҷумҳурӣ муҷозот шудагиа 346 ана ҷашну маросимҳо қатӣ аз рӯи моддаи 90 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд бошад, муҷозот шудагианд 4772 дела омадагианд судоба нисбати 4797 шахс ва муҷозоти маъмурӣ кашида шуд. Кормандои вазорати корҳои дохилӣ таҳқиқ карда нисбати ӯ гӯё ки парвандаи шуданд ки нисбати ман ҳамчун падар барои кирдораш ҷавоб диҳад. Оё дуруст аст мегӯяд ки маро ба ҷавобгарӣ нисбати он ки масъулияти падару модар бояд шахс баъд аз ба синни 18 расидан ба балоғат расида ҳисоб мешавад. Шахсҳо аз синни 16 ҷавобгарии моддӣ доранд, ба шарте ки қонунгузорӣ, ба шарте ки онҳо даромади мустақил дошта бошанд. Дар дигар ҳолат дар ҳама маврид хоб масъулияти падару модар бо пуррагӣ то синни 18. Агар баъд аз синни 18 равон кардан ӯ донишҷӯи хоб рӯзонаи мактабҳои донишкадаҳои олии кишвар бошада то синни 23 солагӣ падару модар масъул аст. Хоб як саволи дигар, муҳтарам раис, вобаста ба он ки парлумон як қароре қабул кард ки дар ҳамчун ҷиноят ки яроқи оташфишон баррасӣ карда шавад, яъне истифодаи чира ба воситаи масалан дар вақти намоишҳо истифода мебаранд, ту чиро асос карда ҳамин гуна ҳамчун яроқи оташфишон баҳодиҳӣ карда мешавад нисбати ҳамон? Устоди муҳтарам, дар ин хусус қарори пленуми суди олии Ҷумҳурии Тоҷикистон қабул гардидагиаст, мавриди амал қарор дода шудааст ва мақомоти таҳқиқ, тафтишоти пешакӣ ва судҳои ҷумҳурӣ ҳамин гуна тавзиҳот ҳам дода шудааст. Шумо мегӯед ки аз куҷо ҳамин чиз сарчашма мегирад? Ман шуморо дуруст фаҳмидесам? Чира бо дар назар дошти кадом санадҳои меъёри ҳуқуқӣ ҳамин чиз ҳамчун яроқи сард истифода мешавад? Ҳаст қонун дар бораи сило, яроқ шудаги, сило шудаги, баръакс ҳаст қонун дар бораи сило, ҳаст таҷрибаи дигар давлатҳое ки ҳама чизе ки бар зидди ҳаёт, саломатӣ шахс равона мегардад, мо бояд ки ин чиза таълим кунем, омода бошем барое ки ҳуқуқ, озодӣ, ҳаёт шахс. Шумо моддаи 5 сарқонуни Ҷумҳурии Тоҷикистонро хуб медонед ки арзиши олии эътироф кардааст. Асосан қонун дар бораи сило ва таҷрибаи дигар давлатҳо ки мо бояд ки ин чиза ва талаботҳое ки аз санадҳои меъёрҳои байналмилалӣ ки Тоҷикистон онҳоро эътироф кардааст бар зидди саломатӣ, ҳаёт равона шудааст. Ана ҳамин чиз асоси сарчашма ҳамин. Май, 11 май дар Хоруғ. Ва саволи дуюм, ин кори аввал нест ки дар бетартибиҳое ки дар маркази Бадахшони кӯҳистони Бадахшон мешавад. Ташаккур. Ман назари ақидаи хеша дар ҳамон маврид баён мекунам ки агар ки парвандаи ҷиноӣ вобаста ба ҳамин ҳолат хоб мавриди баррасӣ, омӯзиш, таҳлил дар судҳо қарор дошта бошад ва нисбати ҳамин омил, нисбати ҳамин ҳаракат беҳаракатӣ ки то андозаи ба ҷамъият хафтомиша нишон додагӣ бошад, санади судӣ эътибор талаб кунад, ман назари ақидаам баён карда метавонам ки чӣ оварда расондааст. Имрӯз вобаста ба ҳодисаҳое ки дар моҳи май соли ҷорӣ шуда гузаштанд, мо ба ҷониби судҳо парвандаҳои мушаххас баррасӣ накардем. Саломат бошед. Бо ки вай ки аз наздики шиносоӣ пайдо кардам, гӯё муроҷиат карда бошад ба суд. Чун ин нома дастраси суди олӣ шудагӣ нест, ман тавассути ҳамон рӯзнома муайян кардам. Аз наздики шиносоӣ пайдо кардам, ки суди олӣ муроҷиат карда бошад. Чунин номаи маҳкум шуда Салимов Ёқуб Салим, Салимов Ёқуб суди олӣ ворид намудааст. Саломат бошед.